Алхамдулиллахи Раббил Аламин ва саллаллаху аля саййидина Мухаммад ва аля алиhi ва сахбиhi аҷмаин. Бародарон ва хоҳрони азиз, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Имрӯз дар дасти мон китоби ба номи имом Абу Ҳанифа Нуъман. Мусаннифи ин китоб Ваҳби Сулаймон Ғавиҷӣ аст. Яке аз олимои хуб аст ва ба хоҳиши шумо мо ин китобро мехонем дарбораи имом Абу Ҳанифа раҳимаҳуллоҳ алайҳ. Бисёре мо мисол масалан кам медонем дарбораи сирати зиндагии имом ва барои мо хеле муҳим аст ки имоми худамон ки имоми мазҳаби мост, имоми аъзам, имоми Нуъмон Абу Ҳанифаро донем ва вақте ки мо дарбораи зиндагии ин имомо мефаҳмем ва илм мегирем, нашъати мо дар ибодат, мисол ибодати мо зиёд мешавад ва эътиқоди мо дар ин олимҳо зиёд мешавад. Ва имом Абу Ҳанифа дар аввали китоб дарбораи имом Абу Ҳанифа муаллифи ин китоб суханҳои олимҳои дигар овардааст. Масалан олими Вакиъ ибн Ҷарраҳ гуфтагие ки имом Абу Ҳанифа алимул амана, амонати калонро дошт ва дар ҳама корҳо розигии худоро талаб мекард. имом Шофиӣ чӣ гуфт? Имом Шофиӣ гуфтааст ки ма талаба аҳадун фиқҳ, ягон одаме ки ҳамин илми фиқҳ ки меомӯзад, ӯ аз оилаи имом Абу Ҳанифа ҳисоб мехӯрад. имом Аҳмад ибн Ҳамбал гуфтааст ки ин имом Абу Ҳанифа минал илми, мисол илме ки дошт, вараъ, зуҳд, исарул ахират, мисол охиратро аз дунё боло медонист. Як мартабаеда буд ки ла юдрику аҳадун, ягон одами мартабаро надошт. имом Абу Юсуф кану яқулуна, мегуфтанд, одамо мегуфтанд ки Абу Ҳанифа зайна Аллоҳ билфиқҳ, худо мисол ҳамин фиқати зайнаш кард, хушрӯш кард, вал илм ва саха вал баз вал ахлоқи Қуръон, ахлоқиш Қуръон буд. имом Суфьяну Фаври ма мақалат айная мисла Аби Ҳанифа. имом Суфьяну Фаври чӣ мега? Мега ки ма чашмои ма мега монанди Абу Ҳанифа надида буд. дарбораи зиндагии имом Абу Ҳанифа ҳамин олим Ваҳби Сулаймон Ғавиҷӣ меёра. ин барои мо хеле муҳим аст ки мо бидонем ва барои наздикумон нақл кунем. фаслу аввал, фасли якам, исму ва насабу ҳува Нуъмон. имом Абу Ҳанифа имоми аъзам, номаш Нуъмон аст, фарзанди Собит, фарзанди Марзубан, мин абноил Фарис ва Аҳрар, аз фарзандҳои Форс аст. янтасибу ила усрати шариф, мисол оилаш оилаи шарифа аст, аслаш ай Кобул аст, асиматул Афғонистон. аслама ҷадду Марзубан, бобиш Марзубон дар айёми Умар асҳоб разияллоҳу анҳу ислом қабул карда буд ва баъд ба тарафи Куфа кӯчидан ва дар ҳамонҷа зиндагӣ кардагӣ. Абу Ҳанифа дар Куфа таваллуд шудагӣ соли 80 фи айями халифати Абдулмалик бин Марвон, дар он вақт халифа буд Абдулмалик бин Марвон раҳимаҳуллоҳ таъала. дар ривоят ҳаст ки ذهب ثابت إلى علي بن أبي طالب. ثابت پیش علي بن أبي طالب رضي الله عنه وهو صغير وقتی که ثابت معیده بود. فدعا له بالبركة فيه وفي ذريته. برای علی اصحاب رضی الله عنه برای ثابت دعا کرد و ذریتش دعا کرد که خدا برکتش عطا کنه. و نحن نرجو من الله تعالی و امید داریم از خدا که قد استجاب ذلك لعلی بن ابی طالب رضی الله عنه، شد خدای تعالی دعای علی را قبول کرده. نشأة علمیه، مثل علم گرفتن امام ابو حنیفه. امام ابو حنیفه در کوفه کلان شد. فی اسرت اویله مسلم، اویلش مسلمان بودن، غنی بودن، مثل محتاج نبودن. و یبدو انه کان واحد ابوی و کان ابو خزازا. پدرش سودا میکرد، متو میفروخت. یبیع اثواب فی دکان له بالکوفه. و بعدی که پدرش از دنیا میگذره، کار ادامه میده ابو حنیفه. ابو حنیفه در صغر مایدکیش 7 سالگی 8 سالگی تخمینا قرآن از یاد میکرد.
ва вақте ки қироаташ зиёд мекунад, вақти мерафт тарафи бозор ба падараш кӯмак мекард ва ҳалқаи олимода ҳузур намекард. ва вақте ки бозор мерафт, дар ҳамин вақти бозорравиш бо як олими шаъбӣ вомехӯрад. ҳамин олими шаъбӣ сабаб мешавад ки имом Абу Ҳанифа чикор мекунад? Аз тарафи бозор монда тарафи масҷиду тарафи илм меравад. имом Шаъбӣ вақте мебинад як ҷавон, як кӯдаке ки масалан заковат дора, фаҳму зеҳн дора, ҳаминро дида ҳамин бачаро фарёд мекунад. мепурсад ки ту куҷо меравӣ? мегӯяд ки ман тарафи бозор меравам. баъд мепурсад ки масалан ту барои чӣ мисол намеравӣ маҷлиси олимон? ман мисол ҳамон Шаъбӣ мега ман дар ту заковата мебинам. вақте ки ҳамин гапа мега Абу Ҳанифа чӣ мега? Абу Ҳанифа мега вақте ки ҳамин олимар ҳамин гапҳоро гуфт дар кӯдакӣ, мега ҳамин гапҳо дар дилам ҷо шид. ман фикр кардам, баъди ин мега ман бозорравиро манъ кардам барои худам, ба илм шурӯъ кардам. вақте ки имом Абу Ҳанифа 15 сола шид, бо падараш тарафи Макка ва Мадина ҳаҷкунӣ меравад, зиёрати қабри Наби алайҳиссалоту вассалам. вақте ки бо падараш зиёрат мераванд, Абу Юсуф нақл мекунад ки мега ман Абу Ҳанифа шинидам ки Абу Ҳанифа гуфт ки ман дар 16 солагӣ якум бор ҳаҷ кардам бо падарам. вақте ки мо ҳаҷ карданд дар ҳаҷ дар Макка ва Мадина, мо ҳамҷода як шайхро дидем. ай падарам пурсидем ин шейх кия? Падарам гуфт ки ин саҳобаи пайғомбар алайҳиссалоту вассалам, номаш Абдулло ибн Ҳарис аст. ва падар ма гуфтам ки падар мара ин чӣ дорад ки гирди ин қавдам ҷамъ шуда? Падар мара гуфт ки ин ҳадиси пайғамбар алайҳиссалоту вассалам ба одамо нақл мекунад. баъд имом Абу Ҳанифа сини падараш гуфт ки ҳамин одаморо байни одам вақте мара мегузарондӣ, наздикии ҳамин шейх мара мебурдӣ, ман гӯш мекардам. вақте ки имом Абу Ҳанифа мега ман наздик шидам, ҳамин шейх ҳадиси пайғамбара шинидам. ин ҳадис пайғамбар алайҳиссалоту вассалам: ман тафаққаҳа фи диниллаҳи кафаҳу Аллоҳу ҳаммаҳу ва разақаҳу мин ҳайсу ла яҳтасиб. маънои ҳадис: ӯ одаме ки тафаққуҳ гуфта илм мегирад, дина меомӯзад, ва разақаҳу мин ҳайсу ла яҳтасиб, ризқш медиҳад ҳамон ҷое ки худаш фикрам намекунад. Абу Ҳанифа якум илме ки меомӯхт ин илми усул дин буд. дар замони имом Абу Ҳанифа хеле одамои бехудо, мисол одамое ки худоро намешноханд, худоро рад мекарданд, ҳар фирқаҳои муҷодилае ки ҷидол мекарданд, мисол хеле бисёр буданд. ҳамаи ҳамиёра имом Абу Ҳанифа таздиқ кард, ҳаморо далили қатъӣ оварда мефаҳмон ки худо ҳаст, холиқ ҳаст, Қуръон ҳаққа, и дин ҳаққа. баъд Худои таоло сабаб мекунад имом Ҳамода ки имом Абу Ҳанифа ай усул дин ба фиқҳ мезгарад. ба фиқҳ гуфта ин як илме ки мисол вақти маънои Қуръон, оятҳои Қуръон чӣ маъние дорад, ҳадиси пайғамбар чӣ маъние дорад, ин як илми махсус аст. як рӯзе ки имом Абу Ҳанифаро нақл мекунад ки сабабе ки чӣ шид ки ай усули дин ба фиқҳ гузашт, як рӯзе ки вақте ки дар ҳалқа мешинахташ нақл мекунад, пешда бо ҳалқае буд ки имом Ҳаммод буд ки фиқҳ меомӯхт. як занак меояд пеши имом Абу Ҳанифа, мегӯяд ки ман мехоҳам ҳамин талоқи суннатро бифаҳмам чӣ хел мешавад, чӣ хел бояд шавҳари ман талоқи суннат буда. баъд имом Абу Ҳанифа чӣ мегӯяд? ин занак мегӯяд бира пеши Ҳаммод бара бипурс, ҷавобта бигир, баъд ҷавобшо марам бугӯ. вақте ки ин занак меравад ҷавобшо мегирад, ҷавобшо мекунад. имом Ҳаммод мегӯяд ки вақте ки тоза шидӣ, вақте ки ҳайзат тамом шид, вақте ки шуд наздикӣ накардӣ, мон ҳамин вақта вақте туҳури дида, тозагӣ дида шуд як талоқ бута, бо ду ҳайз дигар ки гузашт, талоқ мешавад, метавонӣ шавҳар кунӣ. вақте ки имом Абу Ҳанифа мешнава ҳамин ҳукма, чӣ мегӯяд? мегӯяд ман илми усули дина мемонам, мезгарам ба илми фиқҳ. имом Абу Ҳанифа шейх муаллими худаш Ҳаммодро хеле ҳурмат мекард, рафтори хуб мекард. ҳамин вақте ки имом Абу Ҳанифа ҳалқаи имом Ҳаммода мезгарад, ҳама тарафа чикор мекунад? омӯзиши фиқҳда мезгарад. ҳамае ки ҳамон ҳалқада буданд, ҳамаи пешқадам мешавад имом Абу Ҳанифа. одобуш барои муаллимаш беҳтарин ки одамо аз ҷои ҳайрат мерафтанд.
вақте ки имом абу ҳанифа мехост ки пеши муаллимаш барад ва муаллимаш ки дар хона буд интизор мешид, ҳам кай муаллимаш ай хонаш мерояд барои намоз, баъд саволаш медод, савола ҷавобша мегирифт, мерафт. вақте ки устодаш ягон чида ҳоҷат медошт, якм мехест, ҳоҷати устодша буд мекард. вақте ки дар хонаш мешишт, тарафи устод, тарафи хонаи устодаш поша дароз намекард. ва баъди намоз фақат барои устодашу барои падару модараш дуо мекард. ин адабҳое аст ки мо ҳам муҳтоҷем ки ин адабҳоро ба ҷо биёрем. барои чӣ? Барои ки олимон мегӯянд ма сақата ман сақат ила битарки адаб. одаме ки мисол мартабаҳои боло дам боша, вақте ин мартабаҳои боло меғела ва бемаърифату беилм мешава, фақат ай рӯи беадобӣ шавад. ва одаме ки мисол мартабаҳои боло мерава, кадом одаме ки одоб дорад. мисол вақте мо барои муаллимонмон падару модар ҳама ҷое ки бошем одобу рафтормон беҳтарин ки боша, худо иншоалло илми моро зиёд мекунад. дар ҳамин ҳоли мисол омӯзиши илм дар пеши Ҳаммод 18 сол давом кард. баъди вафоти имоми Ҳаммод, устоди имом Абу Ҳанифа раҳимаҳуллоҳ алайҳ, мисол баъди ин ҳама шогирдо як ҷамъ шуда, як хулоса намуданд ки муаллими мо баъди имом Ҳаммод фақат бояд имом Абу Ҳанифа бошад. Аби Башир мегӯяд ки ман шинидам чихи Абу Ҳанифа гуфт ки ман салояти баъди вақте ки вафоти муаллимум Ҳаммод мегӯяд ман фақат барои муаллимум дуо мекардам барои истиғфор, гуноҳоша худо бахшо, падару модаршо ва ҳар як шахсе ки мара илм дод ва ман илмаш додам, фақат дуошро мекардам барои чӣ? Барои мағфирати гуноҳҳо. дар шуюхи муаллимои имом Абу Ҳанифа балаҳу 4000 шейх, миён дар инҷа ки мегӯянд 4000 устод буд, 4000 шейх буд, 4000 муаллим. аз ин 4000 7таш саҳоба буд ва 93 тобиин буд ва табии тобиин. вала ғоята фи ҳаза вала уҷб. мисол дар ин аҷоибӣ нест. имом Абу Ҳанифа 70 сол умр дид. ҳаҷа 55 маратан ҳаҷ кард, 55 бор ҳаҷ кард. дар мавсими ҳаҷ мисол бо олимои ҳамаи дунё вомехӯрд. имом Абу Ҳанифа хеле шогирдои хуб дошт. барои толибилмҳо имом Абу Ҳанифа кӯшиш мекард ки ҳоҷатҳои ҳамин толибҳоро бурорад. яке аз толибҳои имом Абу Ҳанифа Абу Юсуф ки нақл мекунад, вақте ки ман ҳадис мехондам ва муҳтоҷ будам, вазъи зиндагим хеле вазбин буд, падарам омад мара гуфт: эй фарзанд, ту хита ба монанди имом Абу Ҳанифа нагӣ. имом Абу Ҳанифа ҳолушу кору бору зиндагиш хубе, тура ҳолат вазбине, ту муҳтоҷӣ, ту бихе аз пайи кор шаву, илм тамом. мега Абу Юсуф мега ман гапи падарам гирифтам. ба мега чанд вақт гузашт, имом Абу Ҳанифа кофтуна сар кард. куҷо даи шогирдим Абу Юсуф? вақте ки мега мара дид, мара гуфт ки сабаби ай дарсмонӣ чие? ман гуфтам ки ман кор мекунам, вазъияти зиндагимон вазбине. вақте ки одамо рафтанд, имом Абу Ҳанифа мара файрод карду 100 як халта дод ки дурушта 100 дирҳом буд. 100 дирҳам буд. мара гуфт ки ҳамира дар хонату дар оилат сарф кар. ва вақте ки тамом мешав мара бугӯ ва кӯшиш ки ай дарс намонӣ. вақте ки чанд вақт мегузашт, ҳамин дирҳамо ки тамом мешавад, ҳамин пуло ки тамом мешавад, мара Абу Ҳанифа бо медод, ҳамин чанд боре ки мара дод, то он вақте ки ман илма аз худ накардам. ҳозир ман дуо мекунам барои устодам ки худо ҷазои хубаш буда. шогирдои мо Абу Ҳанифа Абу Юсуф, Муҳаммад, Зуфар буданд ки шогирдои беҳтарин буданд ва хеле бисёр барои уммати Муҳаммад алайҳиссалом хизмат кардагиянд. ин дарси якумон буд, фасли якум буд. иншоалло бо мо давом метем. худо ҳар яке моро нигоҳ дор дар паноҳаш ва аз баракатҳои олимонро маҳрум накунад. валҳамдулиллаҳи роббил аламин.